то куҷо ба ҳуқуқҳои кӯдак эҳтиром мегузорем. 14 сола ба мақомот ба муроҷиат карда буд оиди нисбати падару модараш. ба барномаи шумо омадам ки ҳуқуқҳои онҳоро фаҳмам ва ҳимоя кунам. донанд ки фарзандашон дар кадом ҳолат қарор доранд. Проблемаи мо набудани таҷҳизотҳои зарурӣ барои синфхонаи инклюзивӣ буд. ақидарониҳошон аллакай дигаргун аст нисбат ба солҳои пешина. пешниҳоду идеяҳои мо аз тарафи ҳукумат қабул мешавад. росташро гӯям камтар мушкил буд барои мо вале мо ба ҳамаи мақсадҳои худ расидем. наврасону ҷавонони мо овоз доранд. овози онҳо имрӯз шунида шуда истодааст. қадами аввалинро инҳо гузоштанд. ман боварӣ дорам ки ёро рафиқошон аз пасшон мераванд албатта.